белый и черный. Азиз? Черный и белый. Да. насиба ба кӯдакон санъати расмро фосилавӣ меомӯзад. паҳншавии бемории COVID-19 монеи як ҷо ҷамъ шудани ӯ ва шогирдонаш шуд. аммо ӯ роҳеро пайдо кард ки дар ин шароит ҳам кӯдакон аз таълим дур намонанд. вақти карантин ҳамаи кӯдакҳо дар хона ҳастанд, зиқ мешаванд. Ба ман идея омад, ки ман метавонистам бо ёрии одди телефон, бо ёрии барномаҳое ки ҳозир ҳастанд, онлайн дарс гузаронам. маблағи дарсҳои фосилавӣ ҳам аз дарсҳои маъмулӣ фарқ дорад. дарсҳои онлайн як дарсашон 1 соат давом мекунад, 20 сомонӣ. бе онлайн як дарсаш 30 сомон буд, барои он ки ба дарс рангу бор дохил мешуд. устодони маркази таълимии новая эра ин шабу серкоранд. ба фарқ аз дарсҳои маъмулӣ ки дар ин толор мегузашт, акнун онҳо ҳаракату рақсро сабт карда дар саҳифаҳои махсуси шабакаҳои иҷтимоӣ мегузоранд. дарсҳои фосилавӣ бисёр хубанд. шумо метавонед тавассути сабт он қисмате ки барои шумо лозим аст такрор кунед. яъне агар чизе нофаҳмо буд дубора онро тамошо кунед. ба таҳсил фаро гирифтани марказҳои хусусии омӯзишӣ дар ҳолест ки қаблан намояндагии юнисеф ва мақомоти тоҷик барномаи таълимии онлайн дар шароити карантинро омода карда буданд. иттиҳоди аврупо барои роҳандозии барнома 9 миллион евро ҷудо карда хабар дода буд, ки он нақша барои синфҳои аз 1 то 11 омода шудааст ва тавассути интернет ва телевизион роҳандозӣ хоҳад шуд. дар вазорати маориф ва илми Тоҷикистон хабар доданд, ки вазорат тамоми имконот барои доир кардани дарсҳои фосилавии онлайнӣ фароҳам овардааст ва дар сурати омода будани волидайн барои фароҳам овардани шароити таҳсили фосилавӣ барои фарзандон, вазорат низ омода аст, ки дарсҳоро ба ин васила ба роҳ монад. бархе аз волидон дар пойтахти кишвар ҳам мегӯянд дар сурати роҳандозӣ шудани таълими онлайн ба эҳтимоли зиёд фарзандони онҳо аз дарс бебаҳра мемонанд. интернете ки нақс кор мекунад камаш 100 сомон моҳаш гузарондан наркор ки ва интернет кор кунаду ин гудака он имкон бисёри одамо имконият надорад. мутахассисон мегӯянд дар шароити феълӣ бо истифода аз таҷрибаи кишварҳои дигар бояд дар шабакаҳои телевизиони давлатӣ барномаҳои вижа барои мактаббачаҳо пешниҳод мешуд. моҳи пеш юнисеф гуфт барномаи вижаи онҳо барои таълими кӯдакон дар телевизионҳои давлатӣ омода аст, аммо дар вазорати маориф гуфтанд ҳанӯз он дар баррасӣ қарор дорад.